имрӯз дар комиссарияти ҳарбии шаҳри турсунзода бахшида ба гусели навазкарон ба сафи артиши қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинӣ доир гардид. Дар чорабинии мазкур намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода, комиссарияти ҳарбӣ иштирок ва суханронӣ карданд. Солҳои таваллуди 1991-2000 ба хизмати ҳарбӣ ва тибқи қарори раиси шаҳри Турсунзода аз 17 марти соли ҷорӣ чорабинии муҳими сиёсӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон гусел кардани ҷавонони шаҳр баргузор шуда истодааст. Даватшавандагони азиз, имрӯз мо шуморо ба мактаби ҳақиқии ҷавонмардӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбар намуда боварии комил дорем ки ба сари баланд ва нанг номуси ҷавонмардона ҳарзи шаҳрвандии худро дар назди модар ватан ба ҷо меоред. таъкид шуд ки мутобиқи талаботи моддаи 43 сарқонуни ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳифзи ватан қарзи муқаддаси ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон аст. фаромӯш набояд кард ки ҷумҳурии Тоҷикистон баъди ба даст овардани истиқлолият дорои артиши миллии худ буда, иқтидори мудофиавии он сол то сол густариш меёбад. ҳоло дар сафи артиши қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавонони бо ору номуси ватан, ҳам афсарон ва ҳам сарбозон донишу маҳорати худро баҳри ҳимояи манфиатҳои давлат, амнияти кишвар сайқал медиҳанд. аскарони даъватшавандагон ба таври ихтиёрӣ сафарбар карда мешаванд ва ҳоло онҳо омодаанд ки дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри ҳифзи марзу бӯми кишвар қарзи модар ватанро ба сари баланд адо намоянд. чунки хизмат кардан ба ватан ин хизмат кардан ба падору модар ва бародарону хоҳарон аст. дар поёни ин чорабинӣ аз ҷониби шӯъбаи фарҳанги шаҳри Турсунзода баҳри болидагии табъи даъватшавандагон барномаҳои ҷолиби консертӣ пешкаш гардид.